Энергиями, и мы можем об этом долго говорить. Сейчас, вот сегодня вот вы собрались здесь, чтобы узнать о деревьях, которые можно использовать в дальнейшем в положительных целях. И можно гулять по саду. Сад сегодня это 40 гектаров, 1,5 километра вниз, 5 географических участков, на которых расположены растения со всех концов мира. И задача наша заключается в том, чтобы сохранить эти экземпляры и рекомендовать их, которые можно использовать в целях озеленения, рекомендовать их на озеленение нашего прекрасного города. Ба мутахассис Фирӯза Зоирова иштирокчиён бо саволҳояшон муроҷиат мекарданд. Қисме аз иштирокчиён гуфтанд, ки садои санҷобу паррандаҳо ба кас илҳоми тоза мебахшад, аммо қувват гирифтан ҳам зарур аст. Бинандаи азиз, аслан мегӯянд, ки дарахти чормағз қуввати инсонро мегирад, аммо ин дарахт бошад, ба инсон қувват мебахшад. Ва ин лаҳза ман аз ҳама нафароне, ки дар ин конфронси шашуми байналмилалӣ иштирок дорам, хоҳиш мекунам, ки ҳамин дарахтро оғӯш бигиранд, ки қувват диҳад ба ҳар яки мо. Мерем, оғӯш мегирем ва қувват мешем. Вот смотри, один человек. Дар боғи Ирам гурӯҳи кории мо ба ҳар гӯша тақсим шуду аз кормандонаш оид ба дарахтону гулҳои боғ пурсон буданд. Дар зери дарахтони сояафкан бошад, донишҷӯёни коллеҷи рассомии пойтахт табиати нотакрорро тасвир мекарданд. Хулас, ин ҳама ободиву нозукиҳои табиати нотакрорро мо дар пойтахт дидем. Баъдан гурӯҳи 60-нафараи конгресс боз ҳам ба истироҳатгоҳи Гулобод ба ноҳияи Варзоб баргашт. Тамошобинони азиз, гурӯҳи кории конгресси шашуми байналмилалӣ таҳти роҳбарӣ беҳтарин табиби ҷаҳон дар соли 2004 Муллозуҳур Тоҳирӣ, ки ташкилкунандаи ин конгресс аст, боз ҳам аз шаҳри Душанбе ба ноҳияи Варзоб баргашт. Айни замон бошад, дар ин толор гурӯҳи корӣ конгресс ба кори худ шурӯъ мекунад ва умед дорем, ки ин конгресс метавонад як такони ҷиддие бахшида бошад барои гиёҳдармонӣ ва табобат бо гиёҳҳои ватанӣ. Бо ҳам аз рафти конгресс назорат мекунем. Я вас всех люблю. Поздравляю с сегодняшним конгрессом. Желаю, чтобы вы все жили 100 лет, не болели. У нас такая программа. И мы с сегодняшнего дня начинаем вот в течение 2 часа нашего конгресса. Здесь присутствуют, которые вы не познакомились, Исуриев, академик. Академик, значит, академик фанҳои Тоҷикистон. Исмоил Ҳаитов, основоположник фармации Тоҷикистон, начальник аптечного управления республики кор мекунад. Дружба народов. Мы сейчас создавали новый Международный союз писателей и целителей, на этом я отдельно буду стоять. Основной цель – это мир во всем мире, долгожительство, дружба народов. Все, где война есть, здесь программа есть, надо изменить. Я специально подготовил программу, которая, эта программа, если будут работать, В Афганистане 20 лет воюют. И Россия приехала, и Америка приехала с оружием. Мы можем без оружия учить людей. Войны не будет больше. Война, мысль о войне у нас в голове, убивать, развивать все через мысли человека. Почему я задавал вопрос? Хотите 100 лет жить, себе поставите программу, выполняйте, будете жить. Это наша программа. Всех вот эти участники, которые сегодня есть, мы вам всем уже подготовили, будем выдавать сертификат участника конгресса. Дар рафти ин конгресси мазкур ҳар нафар маъруза мекарду дигарон фикру андешаҳои худро дар мавзӯъҳои гуногун мегуфтанд. Мавзӯи ман, ҷавоб саволи ман ба омдига сердечные гликозиды и его применение для лечения сердечных заболеваний, ҳамин хел тартиб буда. Ман автореферат навиштагӣ, чек тайёр кардагӣ, ака омода ҳамун барои аъзоҳои комиссия фаҳмондан ба ман чӣ кардам, формулаҳошо навишта истода, ман гуфтам, ки чил функциональный группа ҳамин сердечный гликозид ба таъсир мекунад, куҷо рафта таъсир мекунад, ҳамин гуфта ва ё худи ҳамин чиза фаҳмондан, ки чӣ хел кара касала табобат карда. Худи ҳамин калимаи захира, яъне чӣ қадар дар табиат ҳаст, ҳамина ҳозир ҳеҷ кас пурра муайян накардааст. Хуб, барои ҳамин гуфтанд, ки мана камол аз 37 намуде, ки дар Тоҷикистон аст, ҳамун дорувориаш танҳо ҳамон аз ҳама камоли бадбӯйтарин ҳозир мегӯянд ферула таҷикорум, пеш ферула фоетидиссима буд, ферула вай буд, ҳозир таҷикорум, ҳамун пименов ҳамина вай кардааст. Акнун ҳамин захираи ҳамин камоли бадбӯям дар табиати Тоҷикистон қариб нест шудааст. Ҳар сол ва Кумитаи ҳифзи муҳити зист квота талаб карда мегирад, ҳамун квота метиҳанд, ҳамун қати бояд квотаи аз табиат ҷамъ карданаш дигар намондааст. Лекин мегӯянд, ки яко ҷои кишт ҳасту аз ҳамун кишт мегиранд. Ин яктавай камол. Хуб, мана ширинбия. Ширинбияам ҳар сол аз фирмаҳои хориҷӣ мегӯянд, то 2000 тонн аз ҳамун квота талаб мекунанд. Хуб, аку имсол 2000 набуд, имсол 200 ми 300, ман рости дарак надорам. Имхи квотаи ширинбия талаб мекунанд ва акнун солодка, глицириза глабра мегӯянд, ин номи лотини илмияш, аз ҳамун реша шавая мекунанд. Зира ҳам захираҳош қариб нест шудагӣ. Дигар бобунаву мана ин дигар гиёҳҳои давоӣ, ки шумо медонеду дар бисёр ҷоҳо ки меред, мана фардо агар Хоҷобигарм раведам, мебинед, ки мардум ҳамин қабза карда мондагию мефурӯшад. Бештараш то ҳадди тухм расидан намемонад. Барои ҳамин гапи дуруст гуфтанд муҳтарам Нозур Тоҳирӣ, ки ва бародари мо, ки албатта кишти онҳоро ташкил карданд. Знаете, результат должен быть. Результат. Вот поэтому, вот на этом попал, я здесь, знаете, самая лучшая природа в Таджикистане, это вам Бог сам дал. На этом вот сейчас Исмаил ака говорит, 1200, еще больше имеется вот этих целебных трава. Даже больше. Я одному устаза знаю тоже, я у них тоже общаюсь, Тагай Мурат. Он больше 700 траву знает. Я иногда звоню траву, какие там, прихожу, я, ладно, его под 70-80 лет. Завтра, через 10-15 лет его нету. Где я могу найти? Вот готовый, дайте мне готовый. Не надо готовить. Ты сам должна пройти в горах, видеть эту траву, пощупать, понюхать. Потом надо вот это использовать и надо готовить это отрав или настойки. Я благодарна нашему организатору Музару Тохири за то, что он нас смог всех собрать. И мы тут как бы, хоть из Таджикистана, но с разных, да, концов Таджикистана собрались, и каждый со своим опытом, со своими идеями имеет какие-то результаты, правильно, да, в своей практике. Мы являемся тоже медиками, имеем высшее медицинское образование, но хочу сказать одно, что на самом деле современная медицина, она достигла очень многого. И в исследованиях лабораторных, и в выделении действующих веществ, допустим, того же растения. Но, как мы видим, у нас из года в год по всей планете болезнь, ну, все прогрессирует и прогрессирует, да? Поэтому мы с Юсуфом Нуралиевичем создали Институт медицины и фармакологии, здесь есть коллеги, тоже присутствуют, с целью чего? Чтобы мы, как врачи-фармакологи, развили в нашем Таджикистане фитофармакологию как бы на современном уровне. И цель, она какая была? Фундаментом всего этого является основа учения Авиценны. То, что 1000 лет назад, даже более 1000 лет назад, гениально рожденный ученый наш 127 Пирикоримо, Абуали ибн Сино настолько много всего сказал и заложил в то, что человечество, прежде всего, если будет преследовать ту триаду, которая основана на очищении, универсальным его подходом это было на самом деле очищение, и очищение главенствует, ну, главных, да, вот наших фильтров, или, как бы сказать, ворот в организме, которые, через которых все должно проходить. Это акцент делает на печень, почень, и как мы сегодня называем, вуджуд, и что мы сегодня его называем, это эндотелиальная система. Вуджуд, да? И вот он сводит к тому, что очищая, вот метод доктора Тохири, на самом деле он в основном идет, да, устод, на очищение, да, то есть выводят шлаки. Медицина современно что делает? Вот правильно сказали, головная боль пришла, но она от чего пришла? Медицина не разбирается, рекламирует один препарат синтетический, который абсолютно он противопоказан, да, может быть, этому человеку. Потому что там же вот фармацевты радикалы разные, правильно? В организме, это живом происходит реакция химическая, хотим мы этого или не хотим. Поэтому очищаем мы что делаем? Мы, вот и медицина тем самым, это элементарный пример, она зашлаковывает еще больше организм. В результате причина, она не устраняется, симптом временно подавляется, а организм что делает? Он, конечно, борется, но он побыстрее умирать начинает. Дуюм тоза кардани хун, гиёҳое ки ба хуна тоза мекунанд. Сеюм ҷигара тоза мекунанд. Чорум сипурза. Инҳоро аз дарун додам, муайян кардам ки кир дорад, надорад. Баъд ин барои молиданҳо. Чӣ хел молидан? Барои ҳамин молиданҳо ҳамин ки аз гиёҳҳои гуногун ҳам мемоланд, аз чанд гиёҳ якҷоя карда дар ҳамон дарунда. Дар натиҷаи аз 3 то 8 моҳ давом кард, то ҳозир ҳамон пӯстача дигар дар баданаш наомад. То инҷа як дига ман розоме ки дар давлат бошам метавонам номрои рақамҳои телефонашон. Вот иногда говорит мулла Ҳозир Тахири, кто в больницу попал, оттуда никогда здоровый не выходит. Ну, где-то неделя 10 обезболивающее отдается, нормально, хорошо как? Ой, у меня хорошо, нормально. Через 10 дней опять начинается, еще хуже болит. Ман бачам гирифт, арӯи ҳамин чизо кор кард. Ҳар бор ман куҷа равам, ман як моҳ як бор, ду бор куҷа мерам, касало як бор умда худашон нишон медиҳад. Просто одаме ки агар ҷарроҳӣ мекарданд, ҳозир китоб ҳаст. Ошибки медицины, опыт исследователя. А хаторги духтуро ҳозир Америка ба охирон отчёт буд. 340 000 одам мемурад. Больница ки мур ва ҷавобгарӣ надорад. Чизи оддӣ қити масалан ина мебурданд, ҷарроҳӣ мекарданд, мемурд. Мо чизи оддӣ ёд додем. Ман ина лечение накардем. Ман роҳашо нишон. Конгресси шашуми байналмилалии гиёҳдармонӣ кори худро нимаи дуввуми рӯз идома дод. Меҳмонони хориҷӣ пешниҳод намуданд, ки барои табобати маризони худ дар кишварашон аз гиёҳҳои мо истифода мебаранд ва мувофиқи имконият соли 2-3 маротиба барои гузаштани курсҳои махсуси гиёҳдармонӣ мутахассисони худро ба Тоҷикистон равона мекунанд, зеро таъсири фоиданокии гиёҳҳои Тоҷикистон бештар асту аз ҷиҳати экологӣ тоза. Дар ҳар як ноҳия ҳамун растанӣ ё ки гиёҳи давоию шифобахша дида, захираша ҳисоб карда, захираш кам бошад, дар ҳамун ҷо як участкаи муайяна Интихоб кардан дар кор, парвариш кардан дар кор. Рӯзи дуввуми конгресс мо сафар кардем ба самти ноҳияи Айнӣ. Дар роҳ мутасаддиёни конгресс, яъне Мулло Зуҳур Тоирӣ ва ёрдамчиёнаш мошинро дар роҳ манъ карданд ва гуфтанд, ки ин ҷо зиде аст. Дар ин макон низ ҳама аз пайи тамошои табиати зебову гиёҳҳо буданд. Гиёҳшиноси дигар, ки аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон омода буд, бо чанд нафар иштирокчиёну шогирдон намуди кадом гиёҳро муайян мекарданд. Ман ҳамуна гуфтам, ки ҷамбилак, бӯи ҷамбилак дорад, лекин баяш пудина. Ҷамбилак гулаш кулула мешавад. Кокти неста? Кокти. Тамошобинони азиз, конгресси байналмилалии шашуми гиёҳдармонӣ дар шаҳри Душанбе идома дорад ва чуноне ки медонед, мо конгрессро дар ноҳияи Варзоб оғоз кардем ва ба шаҳри Душанбе рафтем. Дар рӯзи аввал бадан бошад, мутахассисон маърузаҳои худро пешниҳод карданд. Имрӯз рӯзи дуюми конгресс аст ва мо ба Зиде омадем, ки ин ҳам дар ноҳияи Айнӣ аст ва ин ҷо як ҳам шаршараи об аст ва ҳамчун омадан гиред, омадан гиред, ҳам шаршараи об аст ва ҳамчунин бӯи гиёҳҳо аст, ки воқеан ҳам хеле хуб ба машом мерасад. Ва ин ҷо гурӯҳи корӣ мехоҳад як акси хотиравӣ гирифта бошад. Мо низ бо ҳам ҷамъ меоем, як акси хотиравӣ мегирем, баъдан бошад боз ҳам меравем аз пайи дигар корҳо ва нақшае, ки гурӯҳи корӣ конгресси байналмилалии шашум ба нақша гирифтааст. Ин ҷо зиёд нафарон ҳастанд, мутахассисон аз ҳама шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва хориҷи кишвар ва чанд нафар наворбардорони дигар моро ҳамроҳӣ мекунанд. Ҳам телевизиони ҷаҳоннамо аст, ки муҳаррири он ҳам инҷо ҳастанд, ин шабакаи телевизионӣ. Устодон низ бисёр гуфтаниҳо доранд доири ҳар як ин гиёҳҳо ва албатта бо ҳар як нафар дар баландиҳо боз ҳам суҳбат мекунем. Зиёхуҷа моро як акс мегирад, баъд баландӣ меравем. Зиёхуҷа, марҳамат. Чашмаҳои шӯхи ин макон моро даъват мекард, ки каме дар наздаш нишаста гӯш диҳем ба суруду садои табиияш, зеро ин намуди табобат дар ҳақиқат таъсирбахш аст. Гиёҳҳо хеле зиёд буд. Мутахассисони гиёҳшинос бо ҳамдигар байни ин кӯҳҳо оид ба таъсирнокии гиёҳу бутаҳо суҳбат мекарданд. Устод Тоирӣ бошад, ба мо оид ба гиёҳи дигар маълумот дод. Ором мекард, дил ором мекард, дил ором. Ин монанд Устод, дар рӯйхати он доруҳои гиёҳие, ки шумо омода мекунед, фирула ҳам ҳаст ва мо озгар шудем, ки маҳзан ҳамин бутаи фирула ҳаст. Мехостем доираи ҳамин маълумот диҳед. Дар ҳақиқат, чӣ тавре ки ман ҳозир мо дар дараи Панҷхок дар Зиде Варзоб ҳастем, беҳтарин гиёҳҳо, масалан гиёҳҳое, ки дар канори роҳ ҳастанд, то 50-100 метр ҷамъоварӣ кардан мумкин аст. Бинед, мо аз роҳ 1,5 километр дохил шудем. Ин бо забони тоҷикӣ камол мегӯм, ров, хинг бо забони афғонӣ ва бо забони русӣ ферула, бо забони лотинӣ асафетида, ки аз ин ман доруи ихтироъ кардагӣ ҳастам. Ин хусусияти хуби табобатӣ дорад. Масалан, якумаш зидди кирмҳо, Барои сарчашмаи тамоми бемориҳо крем пайдо мешавад дар организм. Дуюмаш зидди сатҳ, эпилепсия. Барои организм дар як ҳолати муайян тоза нигоҳ доштан истифода карда мешавад. Инҳо ду хел ҳастанд. Масалан, ин нарина, он баргҳое ки ҳамин чиз ҳаст, нарина аст, онаш модина. Инҳо як сол мешавад, як сол намешавад. Барои ҳамин аз инҷа дар Тоҷикистон ҳудуди қариб 100 тонна шири ине мегиранд, коркар карда истодан ба афғонҳо, ба Ҳиндустон мефурӯшанд. Дар худи мо хун пайдо шудааст ва мо бояд ки аз ҳамин гиёҳҳои ватании худ дору созем, мардуми худро бо ҳамин гиёҳҳо бо нархҳои арзонтар табобат кунем. Ин аст мақсаду мароми ин конгресси моям, ки мана имрӯз табибону олимони бисёр аз гӯшаи канори ҷаҳон инҷа ҷамъ омаданд барои омӯзиши гиёҳҳои шифобахш. Решаша умуман ин ҳудуди 5 сол ин чиз метиҳад, шул метиҳад. Баъди ҳафтум, ҳаштум сол баъд реша ина канда, орд карда, ина аллакай истифода мекунад. Лекин ин муҳлати бааш то 15 сол. Баъди 15 сол аллакай ин дигар беқувват мешавад. Беқувват мешавад, мисли табобати худашо гум мекунад. Саломат бошед. Ташаккур. Бинандаи азиз, мо ба самти дигар меравем, то ин ки аз дигар гиёҳон низ огаҳ бошем. Бо ҳам меравем. Замбурпарвар бошад ба иштирокчиёни конгресс аз хонаҳои замбуру аз ҷиҳати экологӣ тоза будани асалаш қисса мекард. Ин ҳамаро дидем. Кунун фурсате расид, ки аз деҳаи Зиде ба самти дигар равона шавем. Роҳ дуру дароз ҳам бошад, аммо касе хастагиро ҳис намекард. Ба ҳар сурат роҳбаладон гуфтанд, ки инҷо боз як зебои дигар аст ва онро бояд дид. Гуфтем, чаро не? Тамошобинони азизу арҷманд, мо аз ноҳияи Варзоб ба ноҳияи Айнӣ омадем. Чанде пештар мо дар деҳаи Зиде будем. Айни замон бошад иштирокчиёни конгресси байналмилалии шашуми гиёҳдармонӣ мо ба қишлоқи дигари ҳамин ноҳия, яъне ноҳияи Айнӣ, қишлоқи Чоре омадем. Кӯҳҳо хеле баланд аст, оби поку соф ва воқеан ҳам хеле тоза аст. Ино бошанд чанд нафар иштирокдорони конгрессе ҳастанд, ки мо бо ҳам инҷо ҳастем. Азиза ҳастанд, корманди телевизиони Ҷаҳоннамо, Шоиста Самара ҳастанд, мутахассиси соҳаи тандурустӣ, ки воқеан ҳам дар соҳаи тандурустӣ барои солимии ҷомеа нақши зиёде гузоштанд. Боду ҳаво чӣ гуна аст барои шумо? Хеле хуб, аҷоиб. Хуб, чӣ гуна аст рафти конгрессро, чӣ гуна баҳо медиҳед? Фикр мекунам, ки ин конгресс барои зиёд намудани дониши ҳар яке Иштироккунандаҳо саҳми бузург гузоштааст, махсус барои ман. Гиёҳшиносӣ барои ман як равияи нав аст. Ман барои худам бисёр чизро омӯхтам. Умуман, боду ҳавое ки чанде пештар мо дар Зиде будем, айни замон дар деҳаи Чорӣ ҳастем, ба фикри шумо фарқ мекунад? Нафас гирифтан осон, то чӣ андоза худ. Фарқаш дар он аст, ки дар он ҷо бӯи зиёди гиёҳҳои шифобахш буд, ферова асосан. Дар ин ҷо бошад, ҳозирча ин хел бӯй нест. Аммо садои об аст. Садои об оромӣ мебахшад. Аз нигоҳи шумо бубинед, ин санг умуман дигар аст, ин ҷо дигар аст. Не, ҳар якташ як хусусияти худашро дорад. Наметавонад ин хел будан, ки ҳамаш ба ҳамдигар монанд бошад. Бинандаи азиз, мо боз ҳам болотар мебароем, баъдан бошад боз чанд сабти дигарро пешкаш мекунем. Гурӯҳи 60 нафараи мо оҳиста оҳиста ба боло мебаромад ва ҳар санги кӯҳистон бароямон аҷиб буд. Яке акс мегирифту дигаре кӯшиш мекард аз ин оби пок бичашад, нафари дигар бошад обозӣ мекард. Дар ин деҳа ҳама чизро дидем, ба хулосае омадем, ки роҳамонро ба самти ноҳияи Айнӣ давом диҳем. Ҳамин тавр ҳам шуд. Боз роҳи дарозу табиати нотакрор. Дар роҳ суҳбати ҷолиб буду баҳсҳои гиёҳшиносон. Ҳамин гуна мо ба деҳаи Путхин расидем. Мулло Зуҳур Тоҳирӣ гуфт, ки дар саршавии ин деҳа оромгоҳи бузургон аст ва мо ба хулосае омадем, ки баъдан сафарамонро идома медиҳем.